вақти тартиби ҷамъиятиро назорат мебурдед дар Маяковский театри Маяковский айку театри Маяковский як ҷинояткор як бигем ки шаҳрванда дар Душанбе шаҳрванда ба корд мезана мегреза ҳамра сир мекуна аяки театри Маяковский кишудаю гипразим кишуда то гипразима сирш мекуна мерава дар ҳамҷо мезанаш меғилта баъд Матилёв буд вақт начани гугалон Русский республика вақтша Матилёв буд Матилёв мега ки чӣ дар кор буди қаср канави пармиша баъд мегиран меёран ки 38 та ҷиноятҳои вазин ошкор мешава ай ҳамон ҷиноятҳои 38 ҷинояти вазин ошкор мешава баъд ира файрод мекунана метиянша отличник милисия баъд у вақт шароит камтар захматабадски зиндагӣ мекардем Душанбеда шароиту хона хуб набуда баъд тахтаву шифри сус метан ки хонота бисоз хушнуку гуфтан тавсияи комсомол хати моро қабул кардан дар милисияи Норак мактаби милисияда дохил шудам мактаби милисияро хатм кардам мара ба направлени вазорати корҳои дохила ноҳияи Данғара роҳим кардан омадам ай падар дуо гирифтем гуфтем падар дуо гуфтем вақт ноҳияи Данғара роҳимон кардан ҳаминҷа ҳамчун корманди оперативӣ дар ҳамин ноҳияи Данғара падармон розӣ нашид гуги бачам дар ноҳияе ки хел зиндагӣ мекунӣ кор накӣ гу бачам баъд ихеле ки як ҳамсоя як хештавора ё рафиқай гу баъд пеши мо меоя ма гап занам гап мара нагирӣ гу падар гу ихел намешава бачам айда гу ай хонат дур бура кор кӯ баъд дуои падар қати баъд мо шаҳри Бохтар омадем манам шаҳозира шаҳри Бохтар яъне Қурғонтепа баъди хатми мактаби милисия раҳмати Файзалӣ омада гӯ ки мара гӯ ки берубро ма биромадам вақти мо ҷамъ шуда будем гӯ ки бура бозорро қабул кӯ бозори Қурғонтепара ҳамчун корманди тартиботҳо назорат бар буда баъд мо ҳамҷаро рости гап обод кардем ай соли ҳамин 92 то 97 5 сол дар ҳамин вақтҳои вазинӣ бигем ки нозири минтақавӣ сарнозир вақт як участкови бозори тоқа набудам ма беғазаи ҳудуди минтақа доштум то автовокзала территория ма буд ҳозир як участковиро як минтақаи тоқа метан айдасиш намебирояд мо беғазаи то автовокзала минтақаи хизматимон буд бо вазифара иҷро мекардем ҳамҷора ба яроқи табилӣ тирқадмия ӯ корманди мудофиа буд вазорати мудофиа буд вай одам байни ҳар шунчи гапе мешава ки мепаронаша дар ҳолати силобадастҳо мепаронем баъд мегирем овардем мо маҳкамшон кардем дар асоси қонун ба ҷавобгарӣ кашиданша ин хеле ҳолатҳо бисёр буд мода дар уни бозорда барое ки бениҳоят ҷое ки ҳамо бигем ки бетартибию беназорати ҳамо бозори шаҳри Қурғонтепа буд ҳамира ба кормандои хидмат дар якҷоягӣ мо ҳам тартиба ҷорӣ кардем коре кардем ки халқ як тинҷии оромиро таъмин намудем халқда имрӯз халқ дар як фазои ором кор фаъолият кардааст.